ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. хуш омадед ба шабакаи қадамшои соиф. дӯстони азиз, ман аз шумо миннатдорам ки қиссаҳои моро пайгирӣ мекунед, шабакаи моро дастгирӣ мекунед. инак барои шумо як қиссаро пешниҳод мекунам. пешаи қиссаро қироат кардан ба шумо гуфтаниам ки авиакомпанияи мо компанияи боварӣ аст. шумо ҳар гоҳе ки хоҳед занг зада бароятон тариқи ватсап, вайбер, имо билет дарёфт намоед, парвоз кунед ба Тоҷикистон ба нархи арзон. бешубҳа ягон пасрединг масрединг ягон чӣ надора. одами билет мефурӯхтагӣ, билет оформид мекардагӣ ма хидмон. шумо ягон майда дилтон дур нарава, мо дар билети хидмон ҷавоб мегием. инак шурӯъ мекунем ба хондани қиссаро бо диққат гӯш кунед. ҳатман шабакаро дастгирӣ кунед, лайк монед, комментария монед. кадоме ки комментария, лайк, обуна мешава, миннатдорам аз замин то осмон. инак шурӯъ мекунем ба хондани қисса. қиссаи имрӯзаи мо дар бораи ишқ меравад. ишқ худаш се ҳарф асту дар худ ҳиссиёти калоне дорад ки метавонад мисли дарахт дарун ба даруни одамро хӯрда аз по афтонад. ишқу меҳру муҳаббату дард, ҷудоӣ, дурӣ, ошиқӣ, дӯстдорӣ, ин ҳама чист. зиндагиро бе ҳамаи инҳо тасаввур кардан душвор аст. ишқ зиндагиро рангин месозаду ба одам боли парвозро медиҳад. ишқ ҳиссиёти бузургу пок мебошад ки худованд дар қалби инсон ҷой мекунад. мисли асал ширин асту лекин ҳангоме ки аз шаҳдаш чашидан мехоҳӣ чун заҳр талх аст. дар дили на ҳар як одам ин ҳиссиёти пок маскан мегирад. ишқ ҳиссиёти хуше ки рӯҳи инсонро қувва мебахшад ва ором менамояд. агар муҳаббати дутарафа бошад, вақте ки ӯро мебинед ба гирду атроф тамоман аҳамият намедиҳед. аз дунё асл дур мешавед. чашмонатон роҳ гум мезанад. нигоҳи ӯ ба шумо қувваи илҳом мебахшад. пеши шумо ҳамаи муаммову мушкилиҳо ҳеҷанд. вақте ки нохост ба ёдатон мерасад, хурсандии бепоён рӯҳи шуморо фаро мегирад. ба гӯшатон гапи ҳеҷ кас намедарояд. намехоҳед ки лаҳзае бо ӯ будан ба охир расад. ишқро мукофот гуфтан мумкин аст. мукофоти ғамангез, сӯзандаву дарднок. шахсе ки ошиқ мешавад, фаромӯши ҳама чизро мекунад. шабҳо бо ёди ёр бедорхобӣ мекашаду аз доғи фироқи он азоби рӯҳӣ мекашад. ишқ осмони беканоре мемонад ки дар он ду кабутар парвоз доранду дар охир боли яке аз ин кабутарҳо мешиканад. ишқ ин дӯстдорӣ аз ҳад зиёд ҳисси дилбастагӣ, меҳру муҳаббат ба касе ё ба чизе дарди дили ошиқро танҳо ошиқи дигаре мефаҳмад. ба фикри ман ҳар як инсон ишқро ба хости дили худ қабул мекунад ва сӯзиши он дар дили ҳар як шахс гуногун аст. якеро ишқ хушбахт месозаду дигареро як умр гирён. на дар ҳама ҳолат ишқи дутарафа дидан мумкин аст. яке шахсеро дӯст медораду дигаре бо ёди ёри дигар. одами ошиқ метавонад қаҳрамониро низ нишон бидиҳад, зеро ӯ аз ҳеҷ чиз наметарсад. барои хурсандӣ дили маъшуқааш ӯ ҳама корро карда метавонад. баъзан шахсеро мебиниву бо як нигоҳ ба дилат писанд меояд. аксарият онро ишқи аз як нигоҳ мегӯянд. кам ҳолатҳоеро дидан мумкин аст ки ҳар ду тараф якдигарро дӯст доранд. ишқ ин дардест бедаво. ишқ ин шаҳдест ширинтар аз асал ва талхтар аз заҳр. ишқ ин қотилест бесилоҳ. ишқ маконест ки воридаш гарди баромадан аз он амри маҳол аст. ишқ атои худованд аст. ишқ ин танҳо ба васли ёр расидан нест.
ишқ ҳамонест ки ту дар ҳама ҳолат ба ёрат хушбахтиро орзу мекунӣ. ишқ ҳамонест ки ба ӯ дуо мекуниву бо ёдаш умр ба сар мебарӣ. ба хотири дидани хушбахтии ӯ агар сухан дар бораи ишқ равад, ҳатман калимаҳои вафо, меҳр, садоқат низ ба миён меояд. муҳаббат ҳиссиёти олии инсон аст. ишқ ин дарде будааст ки табибаш ҳамоне аст ки аз ишқи ӯ дард мекашӣ. э ишқ, ишқ, ишқ! гурез дорам аз ту, зеро дубора намехоҳам ки асират гардам. аммо хушам меояд ки асири меҳри ту бошам. э ишқ, ишқ, ишқ! гул бипошад ишқ доим дар сари роҳи шумо. раҳ набояд ҳеҷ гоҳе ғам ба даргоҳи шумо. дар талоши гиру дору гарму сарди зиндагӣ ханда бошад доимо дар рӯҳи чун моҳи шумо. дӯстони азиз, ин як қиссаи дар бораи ишқ, муҳаббат, меҳр, садоқат михел буд. ба поён расид. дӯстони азиз, шумо дар зери навор нависен, лайк монен, обуна шавен ва фикрихтона ҳатман нависен ки дар бораи чӣ мо видео кунем, қисса кунем, дар бораи зиндагӣ, дар бораи ишқ, меҳр, муҳаббат, ғам, садоқат, чизе ки дили шумо мехоҳад, ҳатман дар зери навор нависен. мо ами историёҳо барои шумо қисса мекунем. яъне ки кадом қиссае ки дар шумо муҳим нест, мо қисса намекунем, яъне ки ҷавоби рад мегардонем. қиссаи кадоме ки муҳим аст, беҳтарин аст, пешкаши шумо мегардонем. боқӣ сарбаланду хонаобод бошен. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад.